соли 2009 ба ин вирус гирифтор шудам аз бахти вируси норасоии масунияти бадан чанд соли пеш аз шавҳараш ба Нозанин гузашт. баъди марги ӯ умед ба зиндагиаш намонд. ман аввал омода набудам, чунки дар фикрам ҳам набуд ки ман мисол оиладор мешавам. аз рӯзи издивоҷи дуборааш ҳоло зиёда аз 1 сол мегузарад. ба назари ӯ Нозанини ҳоло аз он зани мардумгурезу наумед фарқ мекунад. гоҳ рӯзе мешавам, мешинем ҳамдигар қати суҳбат мекунем, мегем чӣ хеле вай буд, ҳамон рӯзи никоҳмон чӣ хеле шид. ва хушҳолӣ ва ёд меоред? мега ҳолиам мегам вай мекунем, мегум нема бовар накардам. нозанин яке аз мушовирони созмони занони мубтало ба вируси норасоии масунияти бадан аст ва шавҳараш ҳам аз мизоҷони ӯ буд. ҷавон мехост бо зане мисли худаш гирифтор оиладор шавад. нозанин ҳам барои пайдо кардани арӯс ба ӯ кӯмак мекард, бехабар аз он ки домод худи ӯро таги чашм кардааст. ман ҷиддӣ фикр намекардам, барое ки вақте ки омад гуфт ки ман дина гуфта будам ки либосои сафеди арӯсӣ қатӣ биё, аммо либосои корӣ қатӣ. фарқияти байни сину соли ҳардумон буд, барои ҳамин ман қабул намекардам ки мисол и ҷавонтарай ай ману ман ба ҳар ҳол тайёр набудам. ман чӣ хел бигӯм, боварӣ надоштам ки ман дуюм бор метавонам оила барпо кардан. ҳоло нозанини 40 сола худро зани хушбахт медонад. шабакаи тоҷикистонии занони мубтало ба вируси норасоии масунияти бадан имрӯз ба 700 нафари мубтало ба ин вирус кӯмак мерасонад. ба қавли онҳо издивоҷи афроди олуда ба ин вирус дар тоҷикистон афзудааст. бо рӯзе ки якдигар номерои онҳоро ба якдигар метиҳем, онҳо тариқи телефонӣ ва дигар суҳбат карда якдигарро пайдо мекунанд, яъне боварӣ пайдо мекунанд, якдигарро меомӯзанд, баъд оила барпо мекунанд. бисёртар муроҷиатҳо аз тарафи мардон чунин мешавад ки яъне ки зан фарзанд надошта бошад ё ки як фарзанд дошта бошад. духтарои мо зиёд ҳастанд ки муроҷиат мекунанд, гарчанде ҷавон ҳастанд, 2-3 фарзанд доранд ва он нафарои ки муроҷиат мекунанд, яъне ки қобилияти хӯрондани 2-3 фарзанди бегонаро надоранд. шавҳар дида будани зан дар ин муҳит шонси издивоҷи ӯ бо ҷавони ҳанӯз хонадор нашударо кам намекунад. аксари хостгорҳои мард ҷавонони муҳоҷир, собиқнашъаманд ё маҳбусонеанд ки ягон бор оиладор нашудаанд. вале занони олуда ба вич бо вуҷуди синни ҷавонӣ зиндагии оиладориро пушти сар кардаанд ва маҳз аз шавҳарони собиқ сироят ёфтаву баъдан ба далели фавт ё ҷудо шудан танҳо мондаанд. ҷавон ҳастанд, мехоҳанд оилаи солим барпо кунанд, муроҷиат мекунанд, шартҳошона мемонанд ки агар ки яъне ки шахс нашаманд набошад, нигоҳаш қавӣ бошад, яъне ки ман барое ки дубора барои оила барпо кардан дар ҳаёти худ хато накунам, яъне ки ҳолатое нашавад ки ман бояд ки ё ки талоқ шавам ё ки баргардам ба зиндагӣ биёям. шахсе бошад ки таҳти табобати пурраи табибон бошад ки нашавад ки дар давоми зиндагӣ он кас фавт шавад, ман дубора бадном шавам. ин ҳолатҳо ба назар гирифта моам тавсия медиҳем он шахсоне ки ба назди мо мебиёяд, моам ин чизҳоро пурсон мекунем ки ба иттилои масъулини шабакаи тоҷикистонии занони мубтало ба вируси норасоии масунияти бадан дар 1 сол то 10 ҷавони олуда ба ин вирус бо ҳамтақдирони худ оила барпо мекунанд. вале дар ин миён нафароне ҳам ҳастанд ки афроди солим хостгорашон мешавад. самар ҳамагӣ 2 рӯзи пеш аз издивоҷаш вақте аз ташхиси тиббӣ мегузашт фаҳмид ки олудаи вич аст. вале бо ин вуҷуд ҳамсари оянда аз ӯ рӯ нагардонд. ман занам ба фаҳмудам, занамро бурдам, бо ҳамроҳи духтур нишаста суҳбат гузарондем. баъзанам ба хоҳиши худаш забонхат навистам ки ман рӯзӣ ба шавҳар баромадам ба ҳамин кас. малика ки бо умеду орзуҳои зиёд ба тӯй омодагӣ медид, аз шунидани ин хабар ки ҳамсараш мубталои вич аст озурда шуд. тарсу ваҳмуро фаро гирифт. мегӯяд он рӯзҳо барояш сахт буд. чизҳоро мехондем, дар мактабоям ин дарсҳоро мегузаштем. аз ин чизҳо маълумот доштам. аз ҳамин хотир дар вуҷудам тарс буд. хай чизҳоро нигоҳ накарда бо шавҳарам розигӣ додам. хай худо ба шукр зиндагимон тинҷ осудам. акнун 2 сол мешавад ки самар бо ҳамсараш зиндагии муштарак доранд. бо гирифтани табобати мунтазам табибон ба онҳо иҷозат доданд ки фарзанд ба дунё оранд. духтурам фаҳмонданд ки фарзанди солим ба дунё овардан имконият ҳаст.
вирусная нагрузка номаълум шудагиай, аллакай CD баланд шудагиай. вақте ки CD баланд боша ва вирусная нагрузка номаълум, аллакай сироят шудан мумкин нест, да? одам наметавонад ки сироят кунад якай сигар. متخصصانی که از زندگی جفت‌های آلوده به ویچ آگاهند چنین ازدواج‌ها را موفق و خوشبخت می‌دانند. میگویند این افراد که درد یکسان دارند همدیگر را درک و هر لحظه زندگی را قدر می‌کنند.